Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаи мо аз омода кардани субҳона сар мешавад. аз якояки шумо сипосгузорам. Дар комментарии влоги охирон беҳад суханҳои хуб навиштед, дуоҳои нек кардед. худованд ҳамаи шумоёнро ҳам ба рӯзои навз расонад. инҷо бошад аладушки мо омода шуд. ваздуш намешавад ҳамин рецепткати тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба ҳаматон писанд меояд. имрӯз бошад дар влоги имрӯза ман барои шумо дар бораи якчанд харидҳоям маълумот медиҳам. яке аз харидҳои ман аз компанияи Faberlic ана парда барои ванна аст. парда сифаташ беҳад хуб аст. ғафс материалаш намерамад, хел клеёнчатый нест, материали ғафс аст. нархашам духтарон нархи дастраскати, артикулаш 910 448 метавонед харидорӣ кунед. барои онҳое ки якуми маротиба заказ мекунанд скидкаи 20% аст. хоҳарони азиз, ман аз Валберис боз як клеёнка заказ кардам. ду намуд, якто барои зал, якто барои кухни. барои ман ҳамин клеёнкая, ҳамин скотчош маъқул шуд. ҳаминҷа мечаспонем, баъд намеғеҷад. клеёнка намеғеҷад, хел часпидагӣ меистад. артикули харидома ҳам моша менависам. духтаро, ин клеёнка подсвети анами пардаҳои ман. барои ҳамин цвета харидорӣ кардам. ина беҳад нежный. шобино аз анаи хел клеёнка скатерть харидорӣ кардам. баъд падарка комплекташ ба анами хел под горячее блюдо навистагӣ. барои чойники гарм ё ягон сковородкаи гарм, хай сковородка неву, ягон тарелкаи гарма мондан беҳад удобный. ҳамин хел клеёнка нархаш 600 рубл. артикули инам мемонам ҳозир. гирдогирдаш хел блеск дорад, зардашам ҳаст, лекин ман барои столу стул подсвет карда аз ҳаминаш гирифтам, серебристый. вал барои диван харидорӣ кардам. ина размераш 85 280 ба, яъне васегиш 85, дарозиш 282 2 метру 80 сантиметр. ин бошад чихол барои ана ҳамин стуло. чихола ҳамин цветаша выбор кардам. барои он ки стул беҳад светлый, барои чиркин нашуданаш анами хел чихол харидорӣ кардам. ҳозир ҳамаша артикулаша мемонам. агар бароятон лозим бошад метавонед шумоям харидорӣ кунед. ҳамин диванба ҳозир меандозем, мебинед. ҳамаи рангҳояш ҳаст. Настюша, идем. ана хоҳарои азиз, анами хел чихол. мисол ин барои чиркин шудан тёмный бошадам тез чиркин намешаваду анами риштаҳоша бачаҳо мекананд. барои ҳамин ман аз ҳамин чихол харидорӣ кардам. всё равно чихола шустанаш осонтар. чем дивана тоза кардан. анами хел тамошобино. анами хел тамошобино 6 дона ҳамин хел чихол. он қадарам хушрӯй несту, лекин барои чиркин нашуданаш мешавад. бинони азиз, инҷо хонаи мо имрӯз меҳмон мебиёянд барои табрикоти келин. анами хел самбуса омода кардем. келинам пух самбусая. рецепташа албатта барои шумо як влоги алоҳида мекунам. барои ҳамин отдельно рецепти самбусаи келинам барои шумо нишон медиҳад. ҳатман ҳамин рӯзҳои наздик ба анами хел самбусаҳои варақӣ шуд. ана духтаро дараҷаи 180 ба мондам. ҳозир ана 50 дақиқа результата 50 дақиқа пас мебинем.
خواهران عزیز انا مرغ ما آماده شد. انا میخوام سرخکی فکرم کنم با لذتم شد. گریبیه کمتر من بر وقت موندم تماشابینو باید که من گریبیه بعدی یک 20 دقیقه پختنی مرغ بعد موندم بود خیلی هیچ گپ نه اینا تیار شد. میخوام حاضر کنیم میبینیم تماشابینو اینو ببینید مرغ поближе Настя сделай. Настя чун ҳар вақта оператори ман мурға бинед чӣ хел хрустящий шуд духтарои азиз. Ин грибишам тайёр шуд. Хай ҳеҷ гап не бисёртар истодагӣ бошадам гриби. Хай медонем ки што пухтагии 100%. Ана михел. Амин рецепти ман кати омода кунед тамошобино. Ман соевый соус кати мариноват мекунам мурға. Баъдан ана михел мешавад. Бинед сӯхтагӣ не, лекин корочкаи хрустящий дорад. Беҳад болаззат ба фикрам. Вы звук уберете? Нет. Все. таваққи чӯбива мекашем тамошобино барои он ки келнам колоби. ассалому алайкум апаи хоҳарон духтарони зебои худам, марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. дар командаи Саида Раҷабова ҳастем. марҳамат биёед, мана бо мо фахр мекунед, мана хел меҳмонӣ меред. тамошобинони азиз, ана мо боромое гирифтем. ҳар каталог ман барои хона чизои лозимия заказ мекунам. хокаи ҷомашӯӣ барои шустани посуда ва барои равондани доғ анами хел беҳтарин средства дорад. ва ногуфта намонад ки ба онҳое ки якумин маротиба регистратсия мешаванд, номнавис мешаванд, скидкаи 20% мешавад ва баъдан вақте ки бисёртар заказ мекунед 26% мешавад. боз скидкаҳои зиёд дорад компания. агар касе ки коркардани бошад марҳамат нависед, якҷоя кор мекунем. ва ана ин духтаро средства новинка барои рӯйҳое ки ожангаш бисёр коллаген дорад таркибаш ва беҳтарин крем, беҳтарин уходовая косметика. ана духтаро полный линейкаша ман заказ кардам. рӯй тонер для лица, ин монанди тоник аст, инам таркибаш ба коллаген дорад. хулоса ман полностью ҳамин линейкаи косметикаи харидорӣ кардам, уходоваи косметика барои рӯй, пӯстҳои хушкшудагӣ, пӯстҳое ки ожанги бисёр дорад. ин кремҳоро метавонед баъди 30-35 натарсида истифода баред. ана ин бошад боз як новинкаи компанияи Faberlic, сертификати ҳалол дорад. ин барои чашм таркибаш ба сурма дорад духтаро. ана ҳамин таркибаш ба сурма дорад. подводка ҳастку духтаро, ҳамин подводкая ҳалолаш гӯем ҳамин хел монанди қалам подводка, ана ҳамин хел таркибаш ба сурма дорад. бисёриётон медонед ки сурма ин бениҳоят чизи фоидаовар барои чашм. ана ин бошад парфюмированный гранул барои ҷомашӯӣ. аз ҳамин хел гел для митья посуды ман ҳар каталог 10 донаги заказ мекунам, як моҳба барои оилаи мо мерасад. ана ин бошад ҳозир сатилчаву тазикҳои компания харидорӣ кардам, ҳозир нишон метиҳам. ана ҳозир масинкаки собида келинам мекушон мебинем упаковкае. ин чизи беҳад қулай аст тамошобино барои занҳо, мисол хозяйкаҳо. медонед ки мисол ҷои бисёра мегирад сатилча ванава, ин ҳамин хел ҷамъ мекунед, ҷамъ пособида сабири как ҷамъ мекунед, ягон ҷои бисёра намегирад, ҳамин хел дог меистад, ҳамин як тарафи ванава меистад. ин бошад тазик. ана тамошобино акун ҷамъ кун собида. ана дар тарзи ҷамъкардагиш тамошобино. ин ҳамин хел харидорӣ кунед, бисёр чизи удобне. агар касе кор кардани бошад дар компанияи Faberlic,
барои номнавис ба рақамҳои телефонии ман дар ватсапи ман нависед. Агар онҳое ки бор заказ кардани бошанд нависед. Ҳамаи скидкаҳоя мефаҳмонам, тарзи корро мефаҳмонам. То наворҳои оянда, хоҳарони азиз, худо нигаҳбонатон. بچگیم به کسو تنها گذشت، با درو با خوش چینی ها گذشت. بچگیم به کسو تنها گذشت، با درو با خوش چینی ها گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. در سری سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها رو هر بهار. در سری سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها رو هر بهار. بچگیم با قطار ترنه ها یک جا گذشت.